Алейкум бардоро ина телефони навай 2023 бардоро лайк базане телефонотон бишкана магазин акаш сапон бардоро телефон хариб ина тамошо кунин бардоро айфон овардагим айфон рехтаге бардоро ина марҳамат 60 айфон хери гизала овардагим Samsung A17 A13 53 ина Redmi Note 11 овардагим пачка 1600 сомон Redmi Note 11 A17 A11 A13 любой телефон бардоро дорем бардоро шумо телефон биёред ма қабул мекунам телефонтон дар дастам шикастаги кор мекунам намекунам чанд сим варза ма қабул мекунам болош тун бардоро ина марҳамат шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазини якай симона бардоро ай мардум тикток бенивад бардоро шумо набинадо ки қадасгирӣ мекунам тунавар раҳмат дар YouTube телефон тиҷаб зан YouTube дан бардоро канал дорум дар YouTube бардоро телефон тиҷаб зан YouTube дан канал дорум телефони бақват гирифтагина бардоро любой модел телефон ҳаст шумо телефони беу биёред болош тун телефони пачка тон марҳамат на бардоро любой модел телефон дорум шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазини якай симона кадон бардоро алиш кадане телефонтон биёред чӣ хеле ҳаст несем ма қабул мекунем болош тун бардоро марҳамат на любой намо телефон овардагим модели нав гирифтагим я бардоро камераки на бардоро модели навай 2023 256 оперативни 8 бардоро марҳамат бардоро тикток чӣ фанем дар YouTube канал дорум дар YouTube телефон тиҷа бизанем YouTube дар бардоро канал дорум дар YouTube телефон тиҷа ба ҳарфои тоҷикӣ бизанем телефон тиҷа бардоро марҳамат ина тамошо кунем